ҳамдиёрони азиз 19 сентябри соли 2025 мебошад. қарор дорем дар деҳаи Ругунди шаҳри Истаравшан дар хонаи акаи Усмон соли гузашта омадаги будем. ҳамин болои болохонаашон мо ба як азоби биромадем, ишкамғеҷак карда биромадем. Рости гап то ин ки мо ба навор гирем хушк кардани ангурро имсол дигаргунӣ кардан. Имсол акаи Усмон болохонаашон канда болохонаи калон сохтанд ва инчунин барои баровардани ангур манихалин лифт сохтанд. Мана бинед. ҳозир мебуроем болои бом то мавизҳоро мо ба навор гирем. Ана манам мебуроям 1 тонна 100 кило гурӯза пайдён будааст, яъне ки боргурорӣ будааст. Мана мо боло биромадем, болои бом биромада истодаем. Ин бом соли гузашта ман ишкамғеҷак рафтагӣ будам, росто намеистодам. Имсол бомро гирифта шикаста аз нав махсус барои хушк кардани мавиз омода сохтам. ана ҳамдиёрони азиз мо биромадем болои бом, болохона ё бом ва омадем назди мавизҳо. Ака ягон ҷо равшанаш ҳастме? Омадем мо болои бом мо ба ҳазур мегардем. Боло бо баланд аст ҳоли ва инҷа гирд ба гирд ангур овезон карда шудааст. Бо мақсади хушк кардан ҳозир дар ин бора мо суҳбат мегузаронем. Ана инро бинед. Мана ангурҳои ака ин ангурро кай овезон кардед шумо? 15 рӯз шуд. 15 рӯз саркарай 15 рӯз шуд, саркарай ахираш як 3-4 рӯз шуд диге. ин кай хушк мешавад? Кай фурӯшба тайёр мешавад? ин мо фурӯшаш мекунем вай не оҳиста оҳиста майли худаш мемоним. моҳи апрел мегирим дина. Саросима намешавад. Апрел ба фурӯш тайёр мешавад. Апрел тайёр мешавад. ҳамаша мегирим сон. ин боми шумо ку ман соли гузашта омадагӣ будам, шишта раҳ мегаштам. Як 2 тонна мебурд ё не? Як мёл мебурд. ҳозир ваку васиътар шуд. ҳозир чанд тонна овезон кардед ангур? ин баме як 20 тонна овезон кардем. 20 тонна овезон кардед. 4 тонна ангур мешавад? 4 тонна мавиз мешавад? мешавад, қариб мешавад. ҳамдиёрони азиз бинед ки болои бомро, болои болохонаашро ман шумо ёд дода истодаем. болои болохонаро бинед чӣ хел типа мансард кардаги як хонаи дигарвони чирдак мегӯям ку ҳамон болохонаро манам халин махсус баланд карда барои овезон кардани мавиз. Инаш чӣ ба рехтагӣ? ин мавизҳо ҳамон таги яшик бумондагӣ ғуҷумо шуд. Таги яшикаша баъди овезон кардани ин хушаҳо таги яшикаша ҳам партоф дед. Ин сифаташ пасттар мешавад. Мана ҳамдиёрони азиз ёд гиред болои хонаҳоятонро ҳамин хел махсус тайёр кунед. мавизхона мешавад. ҷои хушккунии мавиз дар ин на иҷозати раиси ноҳия дар кор, на раиси вилоят, на заминсоз. ягон каса фикр мекунам иҷозаташ дар кор нест ки шумо болохонаатонро дигар кунед бе даводав, бе илтимос ягон кас, пеши ягон кас илтимосам намеред, муттаҳамам намешавед, мекунеду ҳамин хел бемалол худатон хушк кардан мегирад хонаи худатон. мана дидед? ака Усмон инро худатон фикр карда биромадедми? ҳая ақадим ҳаи фикр ани қишлоқо қариб ки ҳамаи хона ба ҳамаша хуш мекунам. ҳама хона ба ҳай ҳамин Истаравшан ба бисёр хуш мекардагиёш ҳастми? мавиз бисёр асосан амин деҳи мо бадия Ругунба Нижони қишлоқа амин асосан ҳар дами қишлоқ дия лақат бо ҳамдиёрони азиз мана ин буд як навори муфид, навори ба одамо дар кор, махсус ба ҷавонмардҳо ки боғи ангури мавизӣ кунанд, яъне кишмишҳои бедона кунанду ани хеле мавизҳоро овезон кунанду баъд ба ҳазур бо қимати баланд фурӯшанд. Ака ин мавизи чӣ хел соягими? Соягӣ ин ягон об ба задедме, ягон маҳлул ба таркадед?
گفتی روسا ناتورال نی یگون خیلی خیمیکات قویش نی آستاگ میکنید و وارد کانابا اویزه میکنید خودش وای خودش که خوش میشه خودش خوش میشه یگون خیلی زورکی یگون خیلی گرمی زیادتی همین وای خودش که تی خوش میشه هوای طبیعت قتی هوای طبیعت کتی من همدیران عزیز اکنون در پناه خدا باشید در حق اکای عثمان چی گفتنی خوبی دارید گپ زنید در گروه ما پادپیسات کنید با دیگران گپ زنید ابونه شوند در گروه ما و همه کسا از آن چیزی که من به شما درس میتیم نشان میتیم یاد گیرید آباد شوید خانه هایتان را آباد کنید در پناه خدا باشید